достонҳои шоҳнома. нигориши Сотин Улуғзода. китоби якум. Каюмарс ва авлоди ӯ. ҳушанг. соле бар ин баромад, лекин Каюмарси пир ҳамоно ба доғи фарзандаш месӯхт, мегиристу менолид. суруши накӯкор бори дуввум аз ҷониби Ҳурмуз ба наздаш омад, салом кард ва гуфт: эй шоҳ, беш аз ин манол, лашкар бисоз ва бар девони палид битоз, гардашонро ба осмон барор. ҳурмузди бузург мададгори туст. Каюмарс шукри худовандашро ба ҷо овард ва ашки чашмонашро пок кард. вазон пас ба кини сиёмак шитофт. шабу рӯз орому хуфтан наёфт. аз сиёмак писаре монда буд, ҳушанг ном. ӯ ҳушу хиратро аз бобояш, зуру тавоноиро аз падараш ба мерос гирифта буд. Каюмарс ба ҷон дӯсташ медошт. ҳама корро бо машварати ӯ мекард. набераи ба умр ҷавон ва ба ақл пир гӯё вазири бобояш буд. Каюмарс рози худро бо ӯ дар миён гузошт ва гуфт: ман лашкар месозам. ба кини падарат бо девон мечангам. солори лашкар ту мешавӣ, зеро ман пирам ва рафтаниям. ӯ лашкаре аз париён ва шеру палангон гирд овард. паси пушти лашкар Каюмарс шоҳ, набера ба пеш андарун бо сипоҳ равона шуданд. чун ба наздики қароргоҳи девон расиданд, ҳушанг ба тале баромада нигоҳ кард. дид, девон фазои даштро аз гарду хок тира сохта пеш меоянд. онҳо аз тараддуди Каюмарсу ҳушанг пештар огоҳӣ ёфта омодаи ҷанг шуда буданд. сипаҳсолори зирак ба дарозӣ ва паҳнои гард мулоҳиза карда, аз тал фуруд омад ва ба шоҳ гуфт: сипоҳи девон аз мо 2 карат зиёд ва ба илова мастии зафаре ки бар падарам ёфта буданд ҳанӯз аз димоғашон нарафтааст. онҳоро мағлуб наметавон кард магар бо тадбир. чӣ гуна тадбир? пурсид Каюмарс. ту ҳоло инро хоҳӣ дид, бобо, ҷавоб дод ҳушанг. вай нисфи сипоҳашро ба муқобили девон равона кард ва фармуд ки ба ҷанг дароянду бар дуруғу гурезон шаванд. худаш бо ними дигари сипоҳ дар паси кӯҳ шинак гирифт. девҳо лашкари гурезонро таъқибкунон аз наздики камингоҳи ҳушанг гузаштанд. ҳушанг бо сипоҳи шинак гирифтааш якбора аз паси кӯҳ ҷаста худро ба онҳо зад. девҳо саросема шуданд, сафҳояшон дар ҳам шикаст. он гоҳу гурезаҳои дуруғӣ ҳам қафо гашта ҳуҷум оварданд. урдуи девон аз пеш ва ақиб дучори ҳамла шуд ва турмор гардид. ҳушанг яке чангол ёзонду деви гург сурат кушандаи падарашро пӯст дарид ва ба хок афканда сарашро бурид. ҳамин тавр ба туфайли фаросоту тадбиру диловарии ҳушанг ҷанги пурхатари одамиён бо девон ба ғолибияти одамиён анҷомид. дар поёни ин фатҳи бошараф Каюмарс аз олам гузашт. набера бар тахти бобояш нишаст. ҳушанг аз бобояш на танҳо тахту тоҷ, балки ақли кунҷков, фикри ихтироъкорро ҳам ба мерос гирифта буд. вай усули аз конҳо оҳан истеҳсол карданро ёфт ва нахустин худаш оҳангарӣ оғоз кард. одамон дар замони вай оҳангудозӣ, сохтани табар, тешак, каланду арраро ёд гирифтанд. ба замин тухм пошида ҳосил рӯёнданро омӯхтанд. аммо оҳангарӣ беоташ намешавад, ҳолон ки одамон то замони ҳушанг чӣ тавр дар гирондани оташро намедонистанд. инро аввал ӯ ёфт. як рӯз ҳушанг бо чанде аз ёрони худ пайи шикор ба кӯҳсор рафт. дар шикоргоҳ ногаҳон аз дур як чизи дарозу сиёҳи хазанда пайдидор гашт ки дучашми сурхаш гӯё дучашми хун буду аз даҳонаш дуд фаввора мезад. он чиз мори калони ҳавлангезе буд. ҳушанг санги калонеро бардошта ба тарафи мор ҳаво дод. мор фавран ба яксо ҷаҳида ҷонашро халос кард. санги калон ба санги хурде бархӯрд ва ҳар ду шикастанд. аз сангҳо
шарораҳо ба атроф ҷаст ва шуъо падид омад. мор кушта нашуд, лекин сирри оташ кушода шуд. ҳушанг ва ёронаш дар ҳайрат монданд. ӯ гуфт: ин шуъо фуруғи худовандист, ки ба мо ато шуд. онро бояд табаррук дошт ва парастид. ин маросим, ки ҳар сол дар рӯзи муайян такрор мешуд, ба ҷашн табдил ёфт ва ҷашни сада номида шуд. дар қадим халқҳои эронӣ нажод ҷашни садаро киромӣ дошта гулханҳо меафрохтанд, ки ин аз ҳамон шаби оташафрӯзии ҳушанг ба ёдгор монда буд.